мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом. дуруди худо бар шумо ва ба наздикони шумо. худо шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад ва худо аз кори мо розӣ бошад. чун доимо мегуфтем ду суол аст: барои чӣ омадем ва чӣ кор кунем. ду суол барои инсони оқил бас аст. дар ин сардиҳо чӣ ҳол доред? мо росӣ каме мариз ҳастем ва аз зиёрати чанд ҳоҷиҳо омадем. хостем як суҳбат кунем ва шояд як нафар ҳам агар тавонем бо ин ҳоҷиёнро биёед сари масъала бармегардем. мафсими ҳоҷиён аст, чӣ қадар ҳоҷиён мераванд, омаданд. айни ҳол боз эълонҳо аст дар шабакаҳои интернетӣ медароед. эълон хело зиёд аст, ана ҳаҷ мебарем, умра мебарем, дигар. медонед чӣ аст? ман наметавонам инро хатогӣ гӯям, аммо як вақте ки зиёрат меравем, ман аз онҳо дигар чизро интизор ҳастам, ки дили маро шод кунад ва ман хушҳол шавам. ба ҷои ҷалб кардан чандин нафарро мушоҳида кардаем. вақте менишинем сар мекунанд: ҳаво гарм, дар гармӣ ину он, тақалич, талпа. ами фақат як гапҳое ҳаст ки ман намедонам рости гап чӣ бигӯям. ман дар ҳайрат мемонам, чун вақте ки инсон агар маст барои ҳаҷ равад ба хотири худо, ман намедонам, шояд худо ба ҳамин ният ҳам бирасонад. илоҳа омин. шояд ҳамон ҷойҳо агар ки мо қадам гузорем, ман намедонам, шояд аз ақл ё ки аз ҳуш равам. чун тамоман инсон маст мешавад. шояд мо маст шавем аз сабаби ки ин қадар ошиқ ҳастем, ин қадар ҳавас дорем ва ин қадар ҳар як ҷое ки меравем медонем ки ин заминҳо ки қадам гузоштааст ва киё чиё аст, тамоман пур аз таърих аст. дигар ин чизҳо аз ҳуш меравад, аммо назар мекунем, намедонам, шояд барои қайд бошад. мақсад чӣ аст? ёд доред, шогирде вақте ки назди устод меояд шикоят ки ину он чашмонам вай ҳастанд, ба хотири санҷиш устод мегӯд ки даври бозора гард, як давр зан биёр. шогирд як давр мезарад: киро диди, ин дигар, ҳама чиро мегӯяд. дуввумбора дар дасташ косаи пур аз шир медиҳад ва мегӯяд ки як давр зан бозорро биё ки ягон қатра аз шир нарезад. як давр зада меояд, мегӯяд ки акнун киро диди? мегӯяд ки ягон касро надида. ҳатто падару модар мегузашт намедиданд, чун ҳушу хаёлам куллан дар коса буд ки ягон қатрае аз он нарезад. ҳуши шумо бояд дарун бошад. вақте ки инсон рӯҳан қалбан ки ба он дода шуд, дигар шуморо на гуруснагӣ, на ҷой, ҳар як ман намедонам миллионерҳоро медонем ки қадди ҳамон битонҳо ва қадди ҳам чиҳо хоб ҳастанд. чун ба чӣ хотир рафтан медонанд ва ин чизҳо зебанда нест ки вақте ки раванд ки шумо аллакай аз дигар чизҳо, вақте ки шумо қалбан рӯҳан тамоми вуҷуд қатъ мерафтед, на гуруснагиро ҳис мекардед, на сардиро, на гармиро, на анун талпае ки мегӯед, на ягон чиз нуқсро не. чун дигар қалби шумо дигар ҷо буд, рӯҳи шумо дигар ҷо буд. дил ҷудо бошад, қалб ҷудо бошад, рӯҳ ҷудо бошад, ӯ куҷо тоати худо бошад? хоҳиш мекунем ки меравед аз ҳамин чизҳо. шояд мо ёшӣ кунем дар ин бобат ки шуморо ин танҳо фикри худам аст ки вақте ки меравам бо умед як чизе мехоҳам ки бишнавам, ки таловат барам, чизи дигар аммо мешунем. фақат ман як порчаашро гуфтам, хело шикоятҳо бу ин асту он асту, одамои мо ину ва ҳамонҷо фақат як муаммогӯӣ аст. ба ҷуз як коғази сафеде ки дар дохилаш як нуқта аст, фақат нуқтаро дидан, аз коғаз бехабар будан. хоҳиш мекунам ки вақте ки меравед, хело зиёд рафта истодам, шумо бояд тамоми вуҷуд қатъ равед ва кӯшиш кунед. парвардигор ваъда кардааст шумо баъди баргашт ҳамчун як кӯдаки навзод ҳастед, ҳамчун як кӯдаки навзоде ки ҳеҷ гуноҳ надорад, сифр пок ҳастед.
مردم وقتی که میآیند از شما دعا طلب میکنن نمیدونن چیزی بگویند. همین اینش را هم اعتبار دادیم. آنها به خاطر چی میگه؟ حتی آدمای روحانی میبیان میگن که حاجی یک دعا بدید، حاجی یک دعا بدید، چون او دیگر تازه شد آمد، چون این نزدیکتر به خدا گفته با امید میآیند و این بیچاره حاجی هم خیر رفتن چیزی نمیدونه. دو کلمه گپ پس یگون چیز را از یاد کنید. شرط نیست شما عربی از یاد کنید، هر چیزی که در قلب است دست بردارید پروردگارا. یک بهترین دعاها است که پروردگارا خودت وعده کرده هر کسی دست بردارد 3 بار یا الله یا الله یا الله گوید، شرم میداره پروردگار که دستش را خالی برگرداند. یا پروردگارا میدانم بخشاینده و بخشیدن را دوست میداری. یا هر چیزی که در قلبتان است پروردگارا محبت دوستی ما قومی ما را جمع کن پیش از آنی که صلات جنازه صدا میدید همه یکدیگر را روی تابوت میبرداریم. پیش از اون محبت ما را قوی کن. هر چیزی که در همون نقص در قوم ما است در چیز ما است پروردگارا کشوری ما را آرام کن. ما آسوده هر چیزی در قوم هست دعا بدید اونها خوشحال میشوند. باید شما دعا بدید. این رو هم اعتبار دادیم که بسیار هستن. خدا شما رو به این روز رساند. خیلی باز بسیار گفتنی ها بودن. یک پارچه شعری از بعدا نفرها هم میروند به جای اصلاح و بدتر شده میویند. این خیلی دیگر است. یک پارچه از شعری میگفت که حاجی که جی خانه خدا برگشته است ماره رفته است اژدها برگشته است. بسیار این پارچه شعری دراز است، سخت میرسید بر حاجیان. از این سبب هر کسی که تماشا میکند، هر کسی که ما را میبیند، خدا ما و شما را به این روز رساند که ما هم رویم قلباً با تمام وجود زیارت کنیم و بیاییم. خدا نگهبان شما و بار دیگر منظرت میخوایم. شاید این تنها فکر خودمان بود، شاید در این سخنان نقصی بود. خود را احتیاط کنید و السلام علیکم.